салому дуруди бепоён ба кулли мардуми сарбуланди тоҷикистони азиз, ба кулли мардуми ғарибу мусофир. ҳозир дар Москва, дар назди бозори Садоводу Люблино ман қарор дорам. хонаи тавои бачаонда худо нигаҳбон шавад. рафта тамошо мекунем бозорҳоро, мардуми ғариба суҳбат мекунем, шӯхиҳо мекунем. хоб раҳда омада иста будам таксида ки баромади бародари қандам Диловарҷона гӯш кардам. раҳ ба раҳ гӯш кардам, омадам хонада расидам, бо айсар гӯш кардам. Диловар Сафаров яке аз фарзандҳои бароманди миллати тоҷик, яке аз блогерҳои номдори Тоҷикистони азиз сарбуландам астай, ки ман худованд ба қалби ман огоҳ аст. боз ҳам гаштаву баргашта ба шумо бинандагони арҷуманд гуфтанӣ ҳастам, ки вақте ки мо сухан мекунем дар шабакаҳои интернетӣ, суханҳои мо чӣ қадар паҳн мешавад, ҳазорҳо одамҳо гӯш мекунанд ва сабт мешавад, мумкин чандин солҳо монад. беғарзи ин сабт мешавад. аллоҳи меҳрубон назорат мекунад ба қалбҳои мо, ба суханҳои мо. чӣ гуфтанӣ ҳастам? бародар Диловарҷони қанда ман ниҳоят нағз мебинам, дӯст медорам. вақто ки ҳоли ман блогер набудам, ма барои хотири Диловар Сафаров эълони блогерӣ кардам, ки то ки мо вобухӯрем. дар шабакаҳои интернетӣ чӣ қадар шӯхиҳо, чӣ қадар наворҳои ман биромад оиди шермарди ватан. худо нигаҳбонаш боша. шери аллоҳа беҳтарин блогер аст. ва ман аз рӯи ютуб камтар дуромада пастию баландиҳои ютуба омӯхта истодам ва дар Диловар Сафаров дар баромадаш ягон нуқсон, ягон лағжише намебинам. албатта дар ягон паҳлӯи майдакша букӯен ҳастай, не ки аҳсан ба шермарди ватан. ман ифтихор мекунам. ман инро ҳамчун бародар, ҳамчун як фарзанд вори меҳру муҳаббат дорам. аллоҳ шоҳидай ба ин гапам ҷавоб мегӯм. хостам ки ман қати вохӯрам. бисёр ба ман гапҳои қабеҳ гуфтанд. нусафед, ту куҷову Диловар Сафаров куҷо? ту пота ба поя дироз накун. ҳатто маломатҳо карданд, ки қурбоқарам поша барои наълкунӣ дароз мекунад. албатта пушти экран гап мезананд. бо одамои беғайрате ки ғайрат дошта бошанд бироянд гап зананд ё ки телефон кунам. хеле нестам. хай биё дар ин мавзӯъ гап намезанем. дар бораи филмофарӣ Диловарҷони қанд гап занем. Диловарҷони қанди ман ба ту ягон хусумате надорам. ягон туро дӯст медорам. ранги фарзандомона берагон дӯст медорам. меҳру муҳаббат дорам. оли ман блогер набудам, сайтҳои интернетида дуромада тамошо мекардам. яке бо амри тақдирсоз ман худам омадам қати блогерҳо санаман дорам. чунонам сухан гуфтӣ, ки дили ман реш решид. гуфт танҳо мебинам худман. танҳо набин, бобош дар қавати шумо ҳастай. ман Диловарҷони қанди манайман интизор нашав ягон саводи динӣ нест мада. ман эътироф мекунам, муаррифӣ мекунам, ки саводи динӣ аслан надорам.
10-15 сура медонам, намозома мехонам. ман сарсупурдаи дини мазҳаби ислом ҳастам. ҷонро метавонам барои ислом. ин тарафи ин масъала. масъалаи дигар, аз ман ягон одами ба саводи илми дунявӣ нестай. мумкин ман натонам сухан гуфта натонам. ин суханҳои маро мефаҳмед ки ман саводи дунёгирам надорам. дар тӯли ҳаётам китобҳоро оливай мегӯй ку китобу тасбеҳ мегӯй ку китоб аслан ман хондагӣ нестам. як китоби 14 варақаи писарбача буд. ҳамуро ман як бор ё ду бор хондам. амурам бо як писарама гуфт ки бихонам. мирам хондам бо партофтам гуфтам. пас ман ки ҳастам? ман деҳқони асил ҳастам. ман як шафёр ҳастам. ман як заҳматкаш ҳастам. ман як ватанда шафёрӣ кор карда рафтагӣ ҳастам ва 62 сола мешам моҳи марда. чунона пастиву баландиҳои зиндагиро омӯхтагием ки ба ҳамин бесаводиме, ба ҳамин бемаърифатием, ба ҳамин бемаданиятием. ҳатто мумкин ту диловарҷони қандиман оли ба ӯ роҳи тай кардагии бобош хеле сола мондагиай. бояд эътироф кунем. ман бо ҳамроҳи ту рӯзе мешавад ки иншоалло ба амри худо мо вомехӯрем, анами хел гуфтиву мардагӣ мешинем ва ҳисоб мекунем ки чанд тори риши ма сиёҳ мондасту чанд тори риши ту сафед шидааст. ман фақат ай пастиву баландиҳои зиндагӣ, ай анализ мекардагиҳои худам сухан мегӯм ва мехоҳам ки қати шумо суҳбат кунам. фақат ман туро дилтиӣ кунам. ман бо як феъли камтарак шӯхикун ҳастам ки пушти экран ман шӯхиҳо мекунам, бисёр мекунам ва хостам бо ҳамроҳи ту вохӯрдан хостам ки ба ман хабар омад ки қати абдураҳими ғармӣ шумо як ҷоен, як ҷо заниматсия мекунед, як ҷо дар ресторани бурак ҳастен. ман як рӯз ресторани бурак рафтам, наврорам кардам, наёфтам шуморо. нахост хай шумо намедонам ки чӣ мақсад буд, чӣ фикр буд, ай намекардем. аслан мара кадоме бига ки барои вохӯрӣ ман тайёр ҳастам. кадоме бига барои вохӯрӣ ман тайёр ҳастам. касе боша набоша. агар аяму Карим Исмоил, аяму ҷугиёбод як ҷугирам бига ки ман қати бобо расм мегирам вохӯрӣ мекунам, ман мерам расм мегирам вохӯрӣ мекунам. тинати ман ҳам як. леки иншоалло ба амри худо ман аз Москва биём, худо хоста боша, ман қавати туда ҳастам. агар бихоҳӣ ман қавати туда ҳастам. фақат заррае боша тура дилбардорӣ мекунам. заррае боша дилбардорӣ мекунам тура. ай ман гумони бад накун. вай мисол барои гӯштин буду, барои судя буду, барои чи мардум менависанд, бисёр менависанд. шумо чӣ қадар эҳтиёт мекунед ки ягон гап нагӯед ки мардум наёванд. чи мада фарқш нест, бинависанд. тоҷи ки сарбуландам бинависа, охи зурш ба пушти экран мераса. шумо бисёр эҳтиёт мекунед. ман эҳтиёт мекунам. хеле мегӯям ку қарш мекунам. ин чалаи маро мебинанд қарш мекунанд, менависанд. бинависанд. барои ки мо тоҷик ҳастем ку. ин ҳами диловар сафарови мо ку қанди бобош бин 550,000 просмотр вай дорад, подписчик дорад. барои чи 10 миллион бошад бояд 5 миллион подписчик дошта бошад. ман мегӯям ҳамчун блогер мегӯям. чо надорад? ин ҳамира як ин ҳами байни маву шумо як савол диловарҷони қанди ман ҳамин саволи мада ҷавоб те ки барои чи Касталом Ӯзбекистон 1 миллиону чанд та дигарон миллион доранд. диловарҷони қанди ман ки дили пок фақат насиҳату фақат мекунад 500,000 подписчик дорад. барои чи? барои он ки ира ба мо вомехӯрем бо саволот метавонам. тоҷикои сарбуландам худо нигаҳбонтон боша. бо дастгирӣ кунем шермарди ватана. дастгирӣ мекунем иншоалло. дастгирӣ чи аст? албатта бобо ҳамин курт дастгар мезанад. дастгирӣ маблағ аст. миллионерҳои тоҷик бисёранд. саркардагӣ Саймурод Давлатов, саркардагӣ акай Раҳими Ғармӣ, саркардагӣ бо бисёр паноҳӣ миллионерҳои паноҳӣ ҳастанд. дастгирӣ кунем. дар таърих мемонад ку
риштаи сухана дароз намекунам. Иншоалло ба амри худо диловарҷони қанди ман қатъияти ту ҳастам, ҳамчун бобо ҳастам, ҳамчун бобо ҳастам қатъи ту. бо нагӯй ки барӯ гӯштӣ, ман гӯштин як тарзи вай буд, вохӯрдан буд. ман туро худо шоҳида қадим фарзандон дӯстат медорам. зиндаву сарбуланд бошӣ.